закуп, продажа онлайн, платформа, маркетплейсы. В общем, как скоро развивается эта сторона, это направление. Ман гуфтани ҳастам ки 3 сол пеш ҳамин соли пандемия ҳамин ҷиба ҳаст Гелос, магазин Гелос ҳаст, якта шогирди мо ҳастанд, ҳамино кушодану хостанд ки онлайн магазин кунанд Гелос. Вай кас шогирди ман, ҳамин ақиқая ва тилло аст ку, ҳамон соҳиб Баромҷон шогирди ман. ҳамона ман консултация дарси ман буданд, шогирди ман вай кас бисёр бачаи хуб. Ман гуфтам Баромҷон ҳозир як 3 сол 5 сол ҳай. Вай гуфтанд ки пештар якум шуда кушоем. ҳаво кушодан як 30,000 $40,000 расход кардан, хароҷот кардан, неки ҳамин нарафт интернет ха чӣ ки мардуми мо ҳозир интернет истифода мебурдагиш просто шуморае ки интернет хати заказ мекунад камтартар аст нисбати офлайн рафта дасташ хати дида гирифтагиҳо бисёртар барои ман ҳамон гуфтагӣ ман 3 сол гузашт ҳозир ҳамоно магазина офлайн кардаги ҳастанд ҳамон Гелос офлайн шудаги